тамошобинои азиз, хит продажаи ширкати Атоми маҳсулоте ки беҳад харидораш зиёда, нигоҳ накарда ба нархаш. Дар Тоҷикистон айни замон як пачка хемохем 1020 сомония, дар Россия 8000 рубл. Ширкате ки чизи хуб меброра, нархшам қимат кунад, мардум харидан мегиранд, барое ки аллакай медонанд сифати аъло, таъсирбахш. барои ҳамин хемохем 7000 рубл буд, пеш аз соли нав 8000 рубл шуд. Хемохем и комплекси витаминои бисёр одамо мода муроҷиат мекунанд, мегӯянд мо ба сари дору омадем. Ман мегӯям мо дору надорем, мо витаминҳо дорем. Ва хемохем чӣ хел ира менӯшанд, мегӯянд дӯстои азизам хеле стик дора. Барои як моҳ янамҷа саҳар бегаҳ 60 дона нам хеле намиянҷа қайчи мекунӣ ва менӯшиш саҳар бегаҳ. Одамое ки аллакай истеъмол кардагиянд медонанд дар бораш. Одамое ки намедонанд метавонанд дар интернет бихонед барои чӣ ишумода фоида медиҳад. Асос иммунитета ба қувват мекунад, хуна тоза мекунад ва як гала хусусиятҳои дигаре дорад ки шумо худтон бояд бихонед. Агар ман ҳамаи хусусиятҳоша бигӯям, шумо мегӯяд ки ин реклама, ин таърифа. Барои ҳамин барои харидорӣ кардан бо нархи 1020 сом